шере аллоҳ я эълони срочный кладчик дакор касое ки блок задан метавон кирпич задан метавон плаж дилпур 100% бародари азиз кубаш блок 2600 кирпич 3200 ҳар 15 рӯз аванс мегиред баъд охири моҳ ба маҳкам мекунед чанд қадри задед иншоалло плаж 100% дилпур аст бачаҳо моҳаш буд то 3 миллиона зада истодан бачаҳои узбек кор мекунанд дар ҳақиқатан дута бародарои тоҷикаро сега бурдем кор мондем аванс гирифта додем гурехта барафтан хеле бачаҳо дакор не бачаҳое ки мужик слова бошанд коркун бошанд. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз ҳамдиёрони азиз умедворам ки ҳама каса хубу баардан бошед. Бародарои азиз хеле ба мо ватсап ба телефон карданд навистанд телефон карданд номеро ба ки боби исроил гуҷо боби исроил худохат граниси ӯзбекистоно гузаштанд иншоалло қариби шаҳристоно расида истоданд ха иншоалло рӯзои наздик бо наворое мемонем ҳамин рейс хеле рейси ваҷибин гузашт мошино вайрон шуданд ха бо граниси ӯзбекистон ба таможни ба ҳар як сумкаи аделни гузаронданд хеле душвориҳо кашидем ха иншоалло бо дуои шумо худохат соҳ саломат рафта мерасем боротона ҳаматона иншоалло бурда мерасонем дуогӯ бошед. Бародари азиз чӣ хеле ки мебинед ман дар шаҳри Екатеринбург қарор дорам ва инҷо як сет магазин суши маркети бародарамо бародари ӯзбек ҳалол бародари азиз хеле бо лаззат сочно мочно бовард мед аҷоибот бо лаззат аст як бор ки хӯрдед баъд зависимост мешавед ман борин ба омадам инҷа ходам мегиред бародари азиз барои аввал пешниҳод мекардам ҳаминаи номерошоно мемонам дар зер навор касе ки дар шаҳри Екатеринбург ҳастед даставка дорам худатон омада гиред ага аз номи канали фикри шумо гап задед барои шумо 10% скидка мешавад агар даставка бошад бародари азиз хат даставка барои мошин пул додан кор камтар қиматтар худатон биёед гиред аз номи канал гап занед иншоалло скидка барои шумо мешавад хеле болаззат бовар кунед касое ки ҳамин роли нағз мебинед гарячешамай халоднешамай хеле болаззат аҷоибот мо гуфта намуна дар шаҳри Екатеринбург кор дорем кор барои бародаро хоҳаро номерои ман дар зер навор мешавад инчунин авиақасмо кор кардааст 24 соат дар хизмати шумо ҳастем ҳамин навора ба дигарон расонед худохат шояд як бародар як хоҳар ба ҷои кор тамин мешавад ин садақаи ҷория аст худохат иншоалло савоб мегиред. бародари азиз бекор нашинед бисёр бародари перм ба мо муроҷиат карданд худохат биёед иншоалло дар гадон шаҳре ки бошед дар Мисраловский област бошед патент дошта бошед корба қабул мекунем иншоалло дигар шаҳрҳо агар мисол дигар областҳо бошед биёед инҷа Свердловский област мекунем хлебзавод дорем питсфабрика тарафи Челябинский област ба ҳаст худи Екатеринбург фасовка аст барои занҳо бо шустушӯӣ ҳаст плаж камтару во время обедашо метиҳад 5 рӯз кор 2 рӯз отдих университет ба барои хоҳаро модаро анда бошанд номерои ман дар зер навор занги шуморо интизор ҳастем.